салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатся нестем, подписатся кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад, ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум ай. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Гипрайзем, дар пушти Деҳқонбозор, назди бозори Вориси Сомон. Якхонага квартира дар такхона қарор дорад, яъне цаколни этаж 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савда мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хонаро 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. Инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 75 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар назди Химзавод, ҷамоати Чоргул. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хонаро ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, Сайҳунд. 6 сотиқ замин ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. соҳиби хона мега об моб ягон проблема нестак. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, деҳаи Холматов. 10 сотиқ замин ду дар хона ва дорои подвал мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. квартира айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, доми Баҳор 8. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 189 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саъат фоиз мебошад, хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона ремонти хуб дорад. ташаккури зиёд ба дастгирии некатон. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад.